Дӯстони азиз, ассалому алайкум. Қарор дорем дар вилояти Суғд, ҷамоати Дадабои Холматови, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ба диққати шумо мефармоем, ки нишон медиҳем, ки 5 гектар боғ фурӯхта мешавад. 5 гектар боғи якачин, дорои панҷ намуд ниҳол: шафтолу, зардолу, анор, бодом, себ. Мана якта шафтолуаш дар пеши ман аст, бинед. Якташа канда бинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мана, ваяш ғалтид. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Нектарин будааст, қариб пухта аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин ҳозир нархи як лухташ 7-8 сомон. Боз инчунин ман мебинам, шафтолуе ки дер мепазад, ин бо қиматтар мешавад. Э, нектарин зард будааст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин беҳтарин нектарин. Ман кофта гаштагӣ будам ин зардро барои пайванд. О, на, ин беҳтарин, беҳтарин шафтолуи лучак. Ҳамдиёрони азиз, бозе ман нишон медиҳам. Ин дар ин ҷо об зада буровардагӣ бо трубаи 200, 700 нояш 200. Биноҳо сохтагӣ, оғилхонаҳо сохтагӣ, мурғонча сохтагӣ, хонаи назди ҳавлигӣ сохтагӣ, ҳамаш ҳуҷҷат дорад. Бассейн сохтагӣ. Кадоми маъқул бошад, ба телефони 92 37 60 62, 92 37 60 62 муроҷиат кунад. Ҳозир ман якта якта бо чӣ дорад нишон метиҳам ба шумо. Пеши обаш мерем, трансформатораш мерем. 5 гектар. Ин шафтоли зард будааст. Ман ҳамиро кофта гашта будам, ёфтам. Ҳозир давом метиҳем. Дӯстони азиз, мана ин хонааш, хоначааш. Ҳозир медуроем. Хонача не, мурғхонаву оғилхона. Ҳозир даромада даронашро мебинем. Оғилхона 20 ба 6. Инаш чӣ? Инкубатор, инкубатор. Мана, буқача бастагӣ, гӯшт тайёр шуда истодааст. Ин дову дастгоҳ бисёр дошта. Ина бинед. Ин чия? Ин чӯҷахона. Ин чӯҷои чия, ака? Чӯҷои мурғи чӣ? Мурғи амирӣ номаш. Хеле номам буд асми амирӣ. Чӯҷои мурғи амирӣ. Ҳо, дар онда чи? Индюка. Индюка мефурӯшед ме? Хурдан ба чанд дона унҷа ба? Як 30-та ҳаст. Мана, дӯстони азиз, харгӯшам будааст, дидед. Мана, кадоми харидорӣ кунед, инҷа ҳама чӣ будааст, ҳама чӣ будааст. Мерем дигар ҷош тамошо. Мана, инкубатор чӯҷа буроварсодааст. Ҳамин чӯҷа мебурорад ме? Ин тухмо барои чӯҷа бурорӣ ме? Градусашо мондагӣ, 37 градус ба ме. Якум бор дистодем инкубатораша. Инаш ҳавз кардагӣ барои обёрӣ. Ҳавз чанд ба чанд? 8 ба 4. Чанд куб инҷа ба? 100 куб гуфтан гиред, 99 куб, 100 куб. Ин дарахтҳо бинед, бо як дача карда мондагӣ. Инҷа тапчанашам ҳаст. 5 гектар боғда. Давом метиҳем. Сӯзанбаргои хушрӯ хушрӯ дидед. Ана, инҷа тапчан, навесча, хонача, вагонча, ҳа, ҷои истироҳат. Дуруст, ҷои истироҳат. Чанд ба чанд? Чандта хонача инҷа ба? Чанд хонача? Як хонача калон. Тамом. Инҷа кушоед. Инҷа ҷои чӣ? Инҷа хонача барои оби қатрага, филтраша мондагӣ, дидед. Об зери замин мебиёд. Ҳозир мерем, оба мебинем. Ин чанд ба чанд? 2 ба 2. Ҳамхел. Ҳо, даҳон поён трансформатор задагӣ, дидед, трансформатор задагӣ. Анам хеле симчӯбои калон калон зада, соҳиби замин барқи калон овардагӣ. Трансформатори 100 ампера бошад, калон. Инҷа дегу дедон, ошхона. Мана ошхона, дегу дедонашам ҳаст. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ана мо обро сар додем. Обаш шабу рӯз ки хоҳед, анам хел омадан мегирад. Ҳамин боғ чӣ дорад? Об дорад. Обу ободонӣ гуфтанд. Ана, ҳамдиёрони азиз, обро дидед. Ҳозир соф омоса буд, ҳозир соф мешавад. Бо як дақиқа меша нестем, соф мешавад. Мана, дӯстони азиз, об соф шуд. Ин як ҳафта будааст, набаста будааст. Камтар занг задагӣ, занги труба бомад, мана об тоза шуд. Хулоси гап, 5 гектар замин бо ҳама шароитҳояш: об, трансформатор, барқ, хонача, бассейн, оббозӣ. Хулоси гап, заходи, живи, як дача шуда мондагӣ. Ба телефони 92 37 662 занг занед, 92 37 662. Дар паноҳи Худо бошед.